Бо боқимондаш қатир ки дар хона ҳастам, ҷумъаи оянда агар ки намоз хонем баротон ҷавоб хоҳем дод. Хоб, дар охир як чизеро ки дар маҷлис ин саҳар гузашта баротон ба ёд мекунам. Тамоми тӯйҳо мард фақат дар доираи оила гузаронда шавад. Мактаб бениқоб рафтан қатъиян манъ. Сеюм, заминҳои назди хонагӣ дар ҳатман назорат карда шавад аз тарафи ҷамоат ва аз тарафи ҳокимияти давлатӣ ки дар чӣ ҳолат қарор дорад, яъне ки ба ҳолати санитарӣ ҷавобгӯянд ё нестанд заминҳои ҳавлии мардум бо гирди атрофи хонадоршон. Хоб, чорабиниҳои сиёсӣ ҳамашон манъ, аз он ҷумла бузкашӣ манъ, оши наҳор манъ, ифтор манъ, ид манъ, ҳаҷ манъ, таровеҳ бо хатми Қуръони азимушшаън манъ. Ҳолати фавқулода дар тамоми ҷумҳурӣ эълон карда шавад ва дар баробараш аз пагоҳ тамоми масҷидҳо намоз хондан ва ҷамоат барпо кардан хоҳ панҷ вақта хоҳ ғайри панҷ вақта бародарони гиромӣ манъ. Ана бародарони гиромӣ, чӣ хел Худованд маҳрум мегардонад. Ба қадри ин нарасидӣ, намоза бар ё хондӣ, дар масҷид соат 2 омадӣ, ана ака бира дар хонат хора. На ҷумъа хондӣ, на ҷамоат, фақат мардума бар кардӣ, бира дар хонат хора. Парвардигорро рӯ ба даргоҳи бениёза дорам. Худовандо, дар ин моҳи Рамазон, дар моҳи гузашта касоне буданд ки дар таровеҳ набуданд, гуфтанд моҳи соли оянда мехонимаш. Як қисматаш мурд бирафт, қисмати дигараш зинда раҳ ки ин сол таровеҳ дигар дар хобаш мебинад дар масҷид. Касоне аз хатмо гирехтанд дар солҳои гузашта, гуфтанд ин хатмо дарозай, бародар ака бира қати занат кадом сураеро мехонӣ хондан бигӣ дар хона. Парвардигорро маҳрум нагардон бандагонатро аз хонаи худат. Худованд тамоми бемориҳо ва мушкилотро аз байни мардум бардошта бигардон. Мусалмонҳоро аз дидори ҳамдигар Парвардигорро ноумед нагардон. Мусофирҳоро соқу саломат бо тани сиҳат ки имрӯз дигар падару модари онҳо на дар фикри моли онҳо ҳаст, на дар фикри пули онҳо ҳаст, фақат саломатии фарзандҳо мехоҳад. Парвардигорро соқу саломат баргардон. Худовандо, аз ин азоб мусалмонҳоро дар амонат нигаҳ бидор. Парвардигоро, бандагонет ки ба умеди он буданд ки моҳи Рамазон меояд, намозхон мешаванд, дар масҷид ибодат мекунанд. Худованд ки инсон аз масҷид аз ибодат маҳрум гардондӣ, Парвардигоро, масҷидҳоро дарҳоша кушода бигардон ва Худовандо ин ватани моро аз тамоми ин бемориҳо ва аз ин амрозҳое ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар дуошон гуфта буданд, Аллоҳумма инни аъузу бика, Парвардигоро ба ту паноҳ мебарам аз дарду ва ранҷҳое ки тавобат намеёбанд, Худовандо нигаҳбон бош. Парвардигоро, ба умед қориҳоро як моҳ пеш телефон кардем, онҳоро хабардор кардем ки тиёраги хуб бинем, имсол дар масҷидҳо хатм мегузарем. Парвардигор, аз ин ноумед мо кардӣ. Ту эҳтиёҷ ба ибодати мо надорӣ, мо эҳтиёҷ ба ибодати ту дорем. Худованд, аз ин ибодатҳои бузург моро маҳрум нагардонӣ. Илоҳо, худут медонӣ ки то ҷумъаи дигар то Рамазон чӣ мешавад. Парвардигоро, ба фазл ва карамат, ё Аллоҳ, аз пир ва ҷавонҳо, аз зан ва мардҳои моро Худованди Кариму Раҳим дар роҳи сироти мустақим ҳидоят фармо ва ин бемориҳо ва ин азобҳоро Худовандо сабаби ҳидояти мо қарор бидеҳ ва сабаби истиғфори мо қарор бидеҳ. Парвардигор, аз он лаззате ки дар моҳи мубораки Рамазон мебурдем аз он маҳрумон гардонидӣ. Худовандо, ба фазл ва карамат аз раҳматат маҳрумон нагардон ва дар азобат гирифтор мо накун. اللهم صل على محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. پروردگار، از تو التجا دارم که جنازه برادرها را یا جنازه ما را به سبب این بیماری‌های توبه نشونده خداوند در بین مردم قرار نده. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين. همگی برادران گرامی وظیفه‌دار هستند که دعا کنند و هر چیزی که در خیر و احسانهایی میکنند انشاءالله در خیرها بسته نشده است. و برادران گرامی، در آخر همین قدر گفتنی هستم که شاید جمعه دیگر هم دیگر رو نمیبینیم که ماه مبارک رمضان است. برای همه شما این ماه مبارک رمضان تبریک و تهنیت میگویم و پروردگار عظیم شانه بازم دعا میکنم که خداوند کریم رحیم با رحمت خویش با برکت این سایه افکندن این ماه مبارک رمضان تمام مردم جمهوری ما از این بیماری و از این مشکلات خداوند در حفظ و امانتش نگه بدارد. برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.